Ассалому алейкум, подписчикои азиз, ҳама каса хубен назин. Нигоҳ кунед духтарако, корои дастӣ чӣ хел меҳнат кардагӣ дар бархтои королевский оригинал. Алманал духтарако 6-7 ранг дора, ҳамаш кори дастӣ духтаро меҳнат кардагӣ. Нархошон 1700 сомонай. Бо касе бисёртар мегира, бо арзон мекунанд духтаро. Доставка қатъие, фақат доставка равон мекунам. Ман рақамҳои савдогара бо мондагиам. Мақсад ҳамеро доставка равон мекунанд. Сроға қатинеста ҳозирша манекен кардаген. Сафед дора духтаро, и ранг шабинен чӣ хел хушрӯай, аҷоибот. Ина духтаро бо дигар рангош, да балхои оригинал, ина фиолетови, бардови, чанд та расветка дора. 1700 сомон. Малинаам будай духтаро. Ина цветакои дӯстдоштаи мову шумо. Ина касе доставка мехоҳад, рақамҳоро мондагем, метавонед даромада заказ кунед. Ина чандян? 800 сомон 800 сомон оптои 1100 нархи ваяй донашай.